салом дӯстон, срочно трактор Беларус 80-1 фурӯшӣ фавран фурӯхта мешавад. Солаш 2014 техника дар ноҳияи Ёвон буда, соҳибаш бошад дар Федератсияи Русия. Балоно навҷ хеле ки дастурат аст, бе камбудӣ, умуман расход надорад, мехарӣ кор мекунӣ, соҳибаш гуфтааст. Нархаш 165 000 сомонӣ. Агар харидор дар Русия бошад, ба рубл фурӯхта мешавад. хубтараш рубл бошад. рақамҳои телефони соҳибаш Русия буда +7 925 479 82 дӯстон. рақамҳои Тоҷикистон буда +93 470 33 43 дӯстон. метавонед занг занед, суҳбат кунед, шояд ки ягон сум арзонтар шавад. срочно гуфтааст фурӯхта мешавад. агар реклама дошта бошед дӯстон, имо ватсайп мо дар болои экран 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед. дӯстон ҳатман занг занед, срочно трактор фурӯхта мешавад. шояд ки ягон сум арзон шавад, соҳибаш гуфтааст.